бузургон вақте садақа кардани мештан, якумш ки мегӯяд да инсонҳои нобино да курҳо садақа мекарданд. ва чӣ хотир? барои нашносам киём. ё ин ки вақте ягон камбағал ёрдам кардани мешта закот медодай ку махсус ами халтачаҳо доштанд. мегам пулоша даруни ҳам мегирифтай, нигоҳ мекард ки ҳамун инсони камбағал дар роҳ омодаи сай, дар сари роҳи ҳам меомадай, худш ягон ҷо ба ҷо мешидай. ба ҷо мешидай, ӯ шахсият меомадааст, медидааст, мегирифтааст, хирсан дар ҳаққи инсон до ҳамаи кас мерафтааст. ба чӣ хотири кора мекарданд? ба хотире ки масалан ин домло агар ман ёрдам карда бошад, дар гиҷои бинамш хиёл менам дар боло ҳақ дорад. дар гиҷои бинам худам эҳсоси ноқисӣ ва оҷизӣ менам дар назди ҳамин. О мегӯфт фалон вақти шахсият ман дастгирӣ кард, ёрдам кард. ба хотире ки ҳамин чиз дар дили ман набошам, эҳсоса ман надошта бошам, бузургои пеш мекард садақаҳошро чӣ кор мекардам? пинҳонӣ медодам. ба ҳамин хотир дигар гурӯҳе ки дар сояи арши парвардигоре, масалан я инсона вақти ёрдам кард, садақаш дод, дастгириш кард, ая мушаққату мушкилӣ берунш бировард, дигар ҳеҷ кас дар забонаш намебарад.